ассалому алайкум бардоро, салом бар ҳама подписчикони канали Автотаҷикистан. Бардоро бисёри бардори ғариб мо хоҳиш карда буданд ки дайво некси ба навор бигӣ. Мо тасмим гирифтем ки як навор фақат нексиҳоро ба навор бигирем. Бо як навори нави ҷадид фақат нексиҳо дар хизмати шумоем. албатта ки шумо ҳам дастгирӣ кардани моро ҳам фаромӯш насозед. Дастгирӣ аз тарафи шумо танҳо лайк модан мебошад ва касоне ки дар канали мо подписатсия кардагӣ нестанд, ҳатман подписатсия кунед ва зангулашаи каналро пахш кунед. раҳмат барои дастгиритон бардоро. аз дастгири ҳар яки шумо миннатдорем. рақамҳое ки дар рӯи экран дидесен, мошинҳои фурӯшиятонро дар имо ё ватсапи мо сурат ва маълумот равон кунед. мо дар наворҳои оянда пешкаши харидорро мекунем ва бардоро дастгирӣ кунед, дар канал подписатсия кунед, дар видеонаво лайкро бимонед ва дар комментария мошинои мехозакитонро номашро бинависед. мезгарем ба мошинҳои фурӯшӣ. якум мошини фурӯшии мо бардоро дайво некси мебошад ки соли бариш 1995 абиёи мотор 1.6 сӯзи шӯриш бензин газ. коробка пердашаш механикаи ва дар инҷо соҳибаш гуфтааст ки мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. солона ҳуҷҷат дорад. баллоно 80%, мотор коробкаш Opel Astra-G, тормози Opel Astra-G FI, Opel Astra F. мошин бо арзон ҳам мештай. бардоро мошин ҳолаташ хубай. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нарша 21 000 сомонӣ гуфтааст ки бо савдо ҳам мешавад. рақамҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани мо шумо. бардоро дастгирӣ кунед, дар канал подписатсия кунед, дар видеонаво лайкро бимонед ва дар комментария некси бинависед. як навор дигар нексиҳоро мемонем. ҳами қати ҳами дору саргардон ҳами дору мара демона када қати ҳами клентон бародаро нигоҳ кунед. ҳами дору насанде дар бораи мардонагия калон газ ва дар бораи ҳами вирус пируса мекиша ҳақатанда ҳами чой мехӯрам намехӯрам ки бародаро инами қилпа сабчи охирсаншин кадоми дору нигоҳ мекунам. асбобу анҷомаш рулеткаш ва дар дасташ ҳам бародар бародар гӯштаидо матрад як дору намекунам. ва барои то дору овардам макон маҷнун меган ира барои простатит хинакӣ барои ҳамхӯбагӣ. баъд бародарое ки пешоб тез тез мерем беҳад дору хуба яке аз беҳтаринош ия биюм беҳтараш инам биохес меган ҳоли худ доруи беҳтарина ки истеҳсоли малайзия бародаро. баъдан бародаро инаи доруи ки дар дасти ба бибинед новобаста зани марди камтарак ҳами куталиро мебурӯи ҳакас мекунӣ. манама муроҷиат ка результати сарфоиза оригиналаш бо боварӣ бародаро занг занен. мошини навбатии мо бардоро дайво некси мебошад ки соли бариш 1996 абиёи мотор 1.6 сӯзи шӯриш бензин газ. коробка пердашаш механикаи ва дар инҷо соҳибаш гуфтааст ки мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. ҳуҷҷатҳои солона дорад, утилизатсия дорад. мошин ҳолаташ беҳтаринай. мошина фақат мегирӣ ҳай мекунӣ, ягон камдиву расход надорад. ҳуҷҷат дорад, утилизатсия дорад. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нарш 17 000 сомонӣ гуфтааст ки боз савдо ҳам мешавад. рақамҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани мо шумо. бардоро кадоме аз шумо агар мошинаи фурӯшӣ дошта бошад, дар рақамҳои комментария бидагӣ дар имо ё ватсапи мо сурат ва маълумот равон кунем. мо дар наворҳои оянда пешкаши харидорро мекунем ва бардоро дар комментария некси бинависед. як навор дигар фақат нексиҳоро мемонем. фурӯшии мо бардоро дайво некси мебошад ки соли бариш 1996 абиёи мотор 1.6 сӯзи шӯриш бензин газ. коробка пердашаш механикаи ва дар инҷо соҳибаш гуфтааст ки мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мотор коробка ходовой 100%, баллонош 60%, мотори Opel утилизатсия дорад. ҳуҷҷатош будшидагӣ. мошин срожна фурӯшия сум дар кӯшига ба ин сабаб мефурӯшаша. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нарша 13500 сомонӣ гуфтааст ки боз савдо ҳам мешавад. рақамҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани мо шумо. бардоро дастгирӣ кунед, лайкҳоро бизанед, дар канал подписатсия кунед то ки аввалин шида наворҳои моро тамошо кунед. мошини навбатии мо бардоро дайво некси мебошад ки соли бариш 1996 абиёи мотор 1.6 сӯзи шӯриш газ.
коробка передашаш механикаи ва дар инҷо соҳибаш гуфтааст ки мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. ҳуҷҷат дора, утилизатсия дора, баллонош 50%. мошин ҳолаташ хубай. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нарша 12000 сомонӣ гуфтааст ки боз савдо ҳам мешавад. рақамҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани мо ва шумо. бардоро дар ҳамин рақамош ватсап ҳам ҳастанд. марҳамат, касоне ки харидоред занг бизанед. бихаренша мошин ҳолаташ хубай. ҳуҷҷат дора, утилизатсия ҳаст. ҳама тарафа 100%. мошин ягон камдиву расход надора. фақат мошина мегирӣ, ҳай мекунӣ. марҳамат, рақамҳои соҳибаш дар рӯи экран. дар ҳамин рақамҳо ватсап ҳам дорад. занг бизанед. бихаренша. мошини навбатии мо бардор Hyundai Porter 1 мебошад ки соли бариш 2001 аст. сӯзиш вориш дизел, мотори 1.9 бетурбо, коробкаш механикаи баллоно нав. Porter қарор дорад дар ноҳияи Данғара. нарша 52000 сомонӣ гуфтесай. алиш ҳам мешава ба ягон Opel Astra G. утилизатсия надора, ҳуҷҷати солона надора. ҳолаташ хубай, фақат утилизатсия ва ҳуҷҷат мекунӣ. мошина дига тамом, ягон расход наменӣ. марҳамат, касе ки алишқ кардан яъне ё ки ба сум, марҳамат, рақамош дар рӯи экран. занг бизанен. бихаренша. мошини навбатии мо бардоро Mercedes Benz S-Class мебошад ки соли бариш 1998 объеми мотор 2.0, сӯзиш вориш бензин газ. коробка передашаш механикаи ва дар инҷо соҳибаш гуфтааст ки мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дора. ягон камдиву расход надора. утилизатсия дора. 8 моҳи дига ҳуҷҷат дора. мошин ҳама ҷош 100%. фақат мошина мегирӣ, ҳай менӣ. ягон расход надора мошин. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нарша 55000 сомонӣ гуфтааст ки боз савдо ҳам мешавад. рақамҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани мо ва шумо. ва бардоро мошина касе бигира фоида мена. барои мошин ягон камдӣ надора. задагӣ пӯстагӣ умуман надора. ягон расход надора. 100% ҳолати мошин. мошина метавонед бирен пеш бибинен, ҳай кунен, баъд бигиренша. мошина арзон мега ба сабаби сирожна пул дар кӯшига, ба ҳамин сабаб мефурӯша. мошини навбатии мо бардор Opel Astra F мебошад ки дар кузуфи караван қарор дорад. соли бариш 1995, объеми мотор 1.6, сӯзиш вориш бензин газ. коробка передашаш механикаи ва дар инҷо соҳибаш гуфтааст ки мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. ягон камдиву расход надорад. 4 баллон пачка, аккумулятор нав, ҳуҷҷатҳои солона дора, утилизатсия дора. чашкош умуман даридагӣ, варид кардагӣ нестай. мошин пусидагӣ умуман надорад. мошина айнол мотор кардагиян, як даст гаштагия. хулоса мошин 100%. ба устобия харидор, касе ки харидор боша, ба устобия проверка куна мошина. мошина касе бигира раҳмат мега, соҳиби мошин гуфтааст. ва мошин қарор дорад дар ноҳияи Восе. нарша 34000 сомонӣ гуфтааст ки боз савдо ҳам мешавад. рақамҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани мо ва шумо. бардоро дастгир кунед, дар канал подписатсия кунед, дар видеонаро лайкро бунед ва дар комментар ҳатман мошине мехозед ки то номашо бинависед. мо ҳам номи мошинаро наворҳоша бисёртар мекунем. мошини навбатии мо бардор Opel Astra F мебошад ки дар кузуфи ХГБ қарор дорад. соли бариш 1997, объеми мотор 1.6, сӯзиш вориш бензин. коробка передашаш механикаи ва дар инҷо соҳибаш гуфтааст ки мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. ягон камдиву расход надора. баллонош 60%, ходовои 100%. ҳама ҷои мошин 100%. мошин қарор дорад дар ноҳияи Ёвон. нарша 40000 сомонӣ гуфтааст ки боз савдо ҳам мешавад.
رقم ها برای معلومات بیشتر در روی اکرانی ما و شما. ماشین علیش نمیشود تولک سوم. کسانی که با پول خریدار باشه مرحمت رقم ها زنگ بزنین. نقش 40,000 سومونی گفته سه با سودا هم میشود. خریدار رو زنگ بزنین بخرینشه.